Там касатозен хобе, чуке чиото. Нависонен да бори звачки ман ягон чи бо видео топ дарова. бо я аксияи гизалагии дига аз тарафи ширкати ҳаҷ центр кадом нафаро ки сафар карданем ба хонаи аллоҳ нигоҳ кунед сафаро аз ташкент ҳастай $1100 прямой рейс то ҷиддар аз ҷидда боша бо прямой рейс то ташкента даҳами пул дохил мешава билети туда обратнатон се ва хурду хӯроктон гостиниса дар мадинаи мунаввара ва гостиниса дар макка мисол гостинисаҳои наздиктарина ва боз ҳамун нақлиёте ки аз ҳамун гостиниса мегира мебаратон ба ҳамун ҳарама мегарден ҳаҷ мекунен бо мегардона мебиёратон ба гостинисатона ё ин ки аз макка мегира ба мадина мебаратон бо аз мадина мегардона мебиёра ба маккара ҳамун нақлиётам дар ҳамин пул дохил мешава инчунин як эҳром як китоби қуръон 5 литри оби замзам як сумкае ки ҳамин сумкаи ҳамин ширкат худшай вай сумка дохил мешава дар ҳамин пул хулоса 14 рӯз меистен 11 рӯз ямина дар макка мегзаронем ва 3 рӯз ямина боша дар мадинаи мунаввара рақамо дар ин умҷай барои маълумот. Салом алейкум бародарои азиз, сурате ки дар ҳаминҷа мондагим Одинаев Тоҳир соли таваллуди 1967 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб. хоб аз соли 2012 беном нишон шудагӣ аниқтар соли 2011 Россия омадагӣ город Ростов-на-Дону. хоб як соли ҳамин ҳамроҳи хонагиҳош гап мезадай дар алоқа будай связ доштай пул мул рӯй мекардай ва баъди ҳамин як сол соли 2012 беном нишон мешавад. илтимос бародарое ки дар зиндонҳо қарор дорен сурати ҳамин акара як пеш биёрен қафо барен бо як хушрӯ нигоҳ кунен ному фамилияша ҳамаша шояд ҳамин бародармон дар ягон зиндонҳо қарор дошта боша ё ин ки бародарое ки дар ҳамин Ростов-на-Дону кор мекунен бинен сурати ҳамин акара шояд донен шиносенша ва агар ки шинохтен ё ин ки ягон маълумоте дошта бошен иншааллоҳ ки соҳиби мукофот мешен. рақамҳои телефони ҷиянша дар рӯи экран мемонам оли дар описани видеорам менависонам иншааллоҳ. ай шӯхӣ берун бародаро ҳамин видеоро я лайк монен комментариҳо да чизе ки маъқулайтона нависондан гирен ҳамин видео топ дарава ҳамин бародаро ҳар чи зудтар пайдо кунем ва кадом нафарое ки маълумоти пурра равон мекунанд дар ки ҷо қарор доштани ҳамин одама мукофоти пулӣ айдан байн дастгири ҳукумат кардан тагианда чӣ хеле шида охири видеоро ҷазир кардем ҳай чӣ хеле шида боша бародаро просто видеоро ҳам хеле монтажи сардастаки карагим я илоҷ кунен ҳамин видео топ дарава я дастгирӣ кунен ҳамин видео топ дарава ҳар чи зудтар ҳамин одамои гумшударо пайдо кунем. ҳамин историяро тамошо карданда карден диден ҳамон одами гумшудагиро ҳамн видео чӣ гуноҳ дорад ки историяш намекунен бо агире авай дар каналотон я история кунен ягон чотон кам намеша ё ягон подписчикотон гум намеша иққа бахилен баъзет мебинен ҳамн видеоро тамошо мекунен некем дар ҳамин корҳои хайр иштирок намекунен ман ҳайронам дар шумо а бача илтимостон каресиян дар ҳамунҷа бо илтимос гуфтесем ки ҳамин видеоро гирен я история кунен я дастгирӣ кунен медуром мебинам дар история дидагӣ ҳамин видеоро дидагӣ хата ба нодидоҳо мезанӣ я и видео не сай коре накуне ки ягон рӯз ака бо тиёха гирам чапана буром ҳаммата тиёхшаб кунам гири я история кунам видеора ҷонат намебурохӣ ду рӯз пас мемирӣ подписчикот аз сарат бесоҳиб мемонанд. маҳмудака ҳало даст дарда набинам бародаро шинохтани якараи ака пеш ҳаминҷа повур буд қирғизистон рафта буд ин омад иншааллоҳ бо коро сар кардем. бародаро кадом нафаре ки ягон маърака дорен ягон бераждени дорен ё ин ки ягон меҳмонтона пешвоз гирифтанен марҳамат кунен биёем бародаро қабрғаи гуспан бовар ки маззаш аҷоиботи бадай маҳмудака дасти дарда набинам скажи по-узбекскому что-нибудь. Kelinglar o'rtoqlar, mana dasturxonim sizlar uchun ochiq, to'kin sochin, mana baraka olibdi, go'shtlar, qarang bu noz ne'matni. Do'konimiz kichkina bo'lgan, qalbimiz keng. Kelinglar, marhamat.
برادران میگم امی کباب قبرغگی را یا عکسیه کنم چون شما چی گفتنه؟ که در کامنتار نویسونه روزیه که ما همه خیلی عکسیه سرتیم اینم میزنیم مزه مزه تماشا کن تو حلالی کباب